Тоҷикон дар оинаи таърих. Саҳифаи Тоҷикон дар оинаи таърих аз рӯи асари пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таҳия мегардад. Таърихро барои он меомӯзем, ки аз саргузашти пурифтихору ибратомӯзи ниёгон огоҳ шавем, сабақ гирем ва ин донишҳоро дар тартиб додани нақшаи муайяни рушди имрӯзу фардои давлату миллат корбаст намоем. Саҳифаи Тоҷикон дар оинаи таърих аз мавзӯи нахустин қомусномаи ниёгон идома дорад. Дар бораи Авесто, хусусан сарчашмаи дигари паҳлавӣ Динкард маълумоти муфассал медиҳад. Динкард чун қомуси афкори ҳамосаҳои асотирии ориёиҳо, ҳикмату фалсафаи аҳди Зардушт ва пасояндагони он шинохта шуда, густариши ақоиди зардуштия, аз ҷумла таълифи китоби муқаддаси Авесто ва дигар рӯйдодҳои муҳими таърихиро фаро мегирад. Динкард аз 9 китоб иборат буда, дар китоби сеюм оид ба таърихи Авесто ва давраи таълифи он маълумот медиҳад. Аз навиштаҳои Динкард бармеояд, ки бо супориши Кави Виштосп матни Авесто китобат шуда, як нусхааш дар ганҷи шойгони Шиз, нусхаи дигараш дар дижи навиштаҳо, яъне китобхонаи Истахр, ва нусхаҳои боқимондааш дар оташкадаву ибодатхонаҳои зардуштии Балх ва шаҳрҳои мухталифи билоди Бохтар маҳфуз будааст. Нусхаҳои мавҷудаи Авесто, ки дар пӯсти даббоғишудаи барзаговҳо ва лавҳаҳои тиллоӣ сабт будааст, аз ҷониби Искандари Мақдунӣ сӯзонида шуда, як нусхаи он ба юнонӣ тарҷума гардидааст. Лавҳаҳои тиллоӣ ва зарнавиштаҳои гаронбаҳои Авесто ба Юнонзамин фиристода шуда, амволи оташкадаҳову маъбадҳои зардуштӣ ба ғорат рафтанд. Мувофиқи ахбори Динкард, матни комили китоби муқаддаси Авесто аз 1200 боб, яъне фаргард, ва 21 китоб, яъне наск, иборат будааст. Баъди тасвири ҳангомаҳои Искандар ва сӯзонидани ин китоби муқаддас дар Динкард аз боби гирдоварӣ ва таълифи дигарбораи Авесто сухан рафтааст. Дар гирдоварӣ ва таълифи дуюмбораи Авестои пешин подшоҳи ашкониён Валахш, ки ӯро Вологес низ мегӯянд ва давраи ҳукмронияш ба асри яки милодӣ рост меояд, камар баста, мӯбади мӯбадон ва коҳинони олитабори қаламравашро ҷамъ мекунад ва барояшон амр менамояд, ки аз рӯи порчаҳои эминмонда ва матнҳои дар ёд доштаашон асли Авесторо барқарор созанд ва ин китоби муқаддаси зардуштиёнро аз нав китобат намоянд. Ногуфта намонад, ки мақоми таълимоти зардуштӣ дар қаламрави давлати ашкониёни Порт хеле афзуда, пайравони ӯ ба бунёди маъбаду оташкадаҳо мепардозанд. Нуфузи тамаддуни эллинӣ коҳида, ҷои онро унсурҳои меъморӣ ва иморатсозии маҳаллӣ мегирад, ки ба он маъбадҳои бошукӯҳ ва дигар ёдгориҳои шаҳрҳои Нисо ва Марв мисол шуда метавонанд. Роҳи бузурги абрешим, ки аз ҳудуди давлати ашкониён гузашта, Суғду Бохтар, Чину Ҳинд ва Форсу Румро бо ҳам мепайваст, на танҳо барои инкишофи иқтисоду тиҷорат, балки таъсири мутақобилаи фарҳангу тамаддун, алалхусус оини зардуштӣ ва китоби муқаддаси он Авесто мусоидат менамуд. Дар қаламрави давлати ашкониён густариш ёфтан ва афзудани нуфузи таълимоти зардуштӣ дертар заминае гардид, ки дар замони давлатдории сосониён оини зардуштӣ ҳамчун оини давлатӣ пазируфта шавад. Бунёдгузори давлати сосониён Ардашери Бобакон, ки давраи ҳукмронияш ба солҳои 224-241 рост меояд, дар такмилу таҳрири Авесто хидмати бузург намуда, донандагони ин китоби муқаддасро водор намуд, ки бо сарварии мӯбади мӯбадон Тансар Авестои пасинро таҳриру барқарор намоянд. Ин амали хайр дар замони писари Ардашери Бобакон Шопури як ки ҳукмронияш ба солҳои 241-272 рост меояд, бо роҳбарии мӯбади мӯбадон Картир идома ёфта, қисматҳои ба илми нуҷум, тиб, ҳисоб, фалсафа ва дигар илмҳои мансуби он ки Тансар имкони такмилу барқарор карданашонро наёфта буд, ба Авесто афзуда шуд. Дар замони ҳукмронии Шопури ду, ки замони салтанаташ ба солҳои 309-379 рост меояд, бо роҳнамоии Озарбади Меҳраспандон, мӯбади мӯбадони оини зардуштии ин давра, матни нисбатан комили Авесто гирд оварда шуд. Бояд афзуд, ки ба қавли аксари муҳаққиқони авестошинос, таълифи китоби Хурд Авесто аз ҷониби Озарбади Меҳраспандон анҷом ёфтааст ва ниҳоят дар замони Хусрави ду, ки замони салтанати ӯ ба солҳои 531-579 баробар аст, Авесто таҳрир гардида ба забони паҳлавӣ тарҷума шуд, ки онро Занд меномиданд. Сабаби ба забони паҳлавӣ тарҷума шудани Авесто он буд, ки забони кӯҳани авестоӣ кайҳо аз истеъмол баромада, ҳатто мӯбадону донишмандони тавонои оини зардуштӣ дар шарҳу тафсири бисёр ибораву истилоҳоти авестоӣ оҷизӣ мекашиданд. Ба ақидаи муаррихону авестошиносон, аз ҷумла академик Бобоҷон Ғафуров, барои китоби Авесто дар заминаи хатти паҳлавӣ алифбои махсусе ихтироъ гардид, ки он матнҳои Авесторо бо тамоми ҷузъиёташ ифода намуда, тарзи талаффузи анъанавии гӯяндагонро хеле дақиқ ва саҳеҳ сабт мекард. Баъзе муҳаққиқон ва сарчашмаҳои таърихӣ ин алифборо хатти диндабирӣ низ номидаанд. Ҳарчанд Авесто баъди таҳрири охирин дар 21 наск, яъне китоб гирдоварӣ гашта, дар илм бо номи тарҷумаи пасини паҳлавӣ маълум шуда бошад ҳам, шубҳае нест, ки китобати аввалини он дар замони Зардушти Спитамон сурат гирифтааст. Фосилаи миёни нахустин нусхаҳои китобии Авесто ё лоақал готҳоро аз замони зуҳури Зардушт гирифта то таҳрирҳои охирини паҳлавии он тахминан қиёс намоем, қариб 1,5-2 ҳазор солро дар бар мегирад ва Авестое, ки то ба рӯзгори мо расидааст, аз 21 китоб ё наск ёд шуда, танҳо 5 китоби он Ясно, Виспарад, Вандидод, Яштҳо, Хурд Авесторо фаро мегирад. Ҳамчунин ногуфта намонад, ки матни ин 5 китоби расида низ пурра нестанд, яъне нусхаи комили Авесто, ки иборат аз 21 китоб ва 1200 боб буда, то ба имрӯз танҳо 5 китоб ва тақрибан 350 боби он расидааст. Бо вуҷуди ин номеҳрубониҳои таърих, шукӯҳу ҳашмати китоби муқаддаси ниёгони мо, ки яке аз аввалин намунаҳои осори хаттӣ ва китобнависӣ дар тамаддуни башарӣ мебошад, заррае накостааст. Саҳифаи тоҷикон дар оинаи таърихро аз мавзӯи нахустин қомусномаи ниёгон рӯзҳои дигар аз барномаи Субҳи Тоҷикистон метавонед интизор шавед.